Пул ама дар тони шкаф монду, ту дуздидӣ? Бобо, гирифтан ма дуз нест. Одам хато кан, дига такрор намешава. Не, бояд дуз ҷазоша бигира. Э, бародари азиз, як дақиқа хата мумкин ай? Рафа. Бародар, и чӣ аҳвола, и чӣ мӯй, и чӣ дасту панҷа, и бародарҷон, нисбати фарзанди худат ҳама зулму ситам чӣ дар кора? Бародар, фарзанди худ ман ай хуни худ май мефурам, мехӯримш, мефурам, мекушимш. Э, бародар, ту дар дунё ғайр ай кафан ягон чи ай худат надорӣ. Бо ҳамун амоли багумонай, ки мебариш ё намебариш қатӣ. И фарзанди ту, и амонати Парвардигорай. Ту ҷавобгари ай пишти и фарзандат. Шукронаи неъматҳои Аллоҳ, ки мара ҳамаи чӣ додай, ман ҳамаи чӣ сери пурам. Не ки ай ҳама беҳтарин неъмате, ки фарзандай, Аллоҳ таоло ба ман надодаеш. Ту да додай, ту қадрш, бародар. Мебахши, отаҷон, дига ин кор такрор намешава. Ҳар як мард дар назди Парвардигор ай зану фарзандаш пурсида мешава, ҷавобгарай. Мо бе